Ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз, шумо блоки тоҷиконро тамошо карда истодаед ва мо видеоҳои шақовару муфидро эҷод хоҳем кард. имрӯз дар бораи олими бузурги тоҷик маълумот медиҳем, ки аз он тамоми дунё ибрат гирифтаанд ва ҳатто то ҳол мегиранд. ин олимро дар саросари ҷаҳон мешиносанд. ҳатто суханҳои онро президенти Русия Владимир Путин аск мекунад. Цитата из любимого Умара Хайёма. Будь мягче к людям. Хочешь быть мудрей? Не делай больно мудростью своей. Для человека, который находится в моем положении, мне кажется, что это очень важный совет. Умари Хайём шоири тавоно ва ҳакими донишманд, ҳамчун устоди рубоӣ маҳсуб мешавад. Хайёми нишопурӣ, ки номи пуррааш Ғиёсуддин Абулфатҳ Умар ибни Иброҳими Хайёми Нишопурӣ. Умари Хайём аввал дар мадрасаи Нишопур, ки дар он вақт шӯҳрати калон дошт, машғули илм гашта ва баъд таҳсили худро дар Балх, Самарқанд ва Бухоро давом додааст. Умари Хайём илмҳои дақиқ аз ҷумла алгебра, хандаса, ҳайат, астрономия ва фалсафаро ба хубӣ омӯхтааст. Қуръон, таърих, ҳуқуқшиносӣ ва ғайраҳоро аз бар намуда, забони арабӣ ва адабиёти арабиро хубӣ медонист. маҳорати шеърнависӣ баланд дошт. Умари Хайём астрология ва тибро низ омӯхта, аз нозукиҳои санъати мусиқӣ низ огаҳӣ доштааст. ӯ асарҳои файласуфони қадими Архимед, Евклид, Аристотелро ба забони арабӣ тарҷума намудааст. Хайём Қуръонро на фақат аз ёд медонист, балки ҳар як ояти онро эзоҳ дода метавонист. яке аз самтҳои асосии фаъолияти ӯ дар соҳаи такмил ва ривоҷи масъалаҳои математикӣ эзоҳ дода мешавад. рубоёти шоир дар ҳақиқат дилангез аст ва яке аз сабабҳои ба дилҳо роҳ ёфтани онҳо ин аст, ки ҳамаи онҳо мазмуни ниҳоят баланд доранд, бисёр соддаву равон ва аз ҷиҳати забони суфтаву сайқал дода шудаанд. масалан, биёед як рубоятшро гӯш мекунем. бадхоҳи касон ба ҳеҷ мақсад нарасанд. як бад накунад, ки бо сараш сад нарасад. ман неки ту хоҳаму ту хоҳӣ бади ман. ту нек набиниву ба ман бад нарасад. соли 771 нависандаи аврупоӣ Джонс дар сарфу наҳви форсӣ ном китобаш тарҷумаи англисӣ ду рубоии Хайёмро дарҷ кунонд. дери нагузашта достони Фицҷералд дар муҳити фарҳангии Европаю Америка нуфузи калон пайдо кард. номи Хайём саргозари як хатти бузург густариш ёфт. аҳли адаби рус бо Хайём аз охири асри 19 инҷониб шинос аст. то кунини рубоёти Хайём ба забони русӣ дар тарҷума 10 маротиба чоп шуда нуфузи калон пайдо кардаанд. аз комёбиҳои илмии Хайём, махсусан кашфиётҳои математикии ӯ аҳамияти калон доранд, ки се соҳаи илмии риёзӣ, алгебра, назарияти хатҳои мувозӣ ва назарияти нисбатҳоро фаро гирифтаанд. Хайём инчунин бори нахуст дар таърих илми математика ибрози ақида кардааст, ки муодилаҳои дараҷаи сеюм тавассути радикалҳои квадратӣ, яъне бо воситаи паргон ва хаткашак умуман ҳал намешаванд. ақидаҳои Хайёмро пас аз 800 сол риёзидони аврупоӣ Винцел исбот кард. зимнаи усули математикӣ, ки Хайём барои ёфтани ифодаҳои аналитикии решаҳои муодилаҳои дараҷаи сеюм пешниҳод кардааст, барои ҳалли муодилаҳои дараҷаи баландтар низ ба кор меояд. Хайём бештар умри худро дар шаҳри Нишопур гузаронд ва дар таи даврони ҳаёти худ фақат 2 бор аз Нишопур ҳорид шуд. шоир умри дарози пурбаракат дидааст. ӯ соли 1131 дар зодгоҳи худ шаҳри Нишопур аз олам даргузаштааст. бародарон, ин буд маълумот дар бораи олими бузурги форси тоҷик. дар охир пайвандҳо мегузорем навор дар бораи бузургони тоҷик, то ки ҳар як тоҷик бузургони худро шиносад. бародарон, агар маълумоти мо ба шумо писанд омад, лайкро паш кунед ва бона шуданро аз ёд набароред. сар баланду хонобод бошад.